Мошин навбати мо Хундай Соната, солаш 2010. Ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, яъне ойначаҳош кнопочный, коробкаш автомат, титроник, дута сиденьяҳои пеш обогрев, монитор дорад, климат-контрол, мультирол, пробегаш маълум не. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош лифт. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Пробегаш 72 000 километр. Мотор 2, сӯзишвори бензин. Расход чанд ако? Аҳа, мошин вагони мебошад. Расходаш 8 нӯта. Нархи мошин 88 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 758 00 76 758 00 76. Прадо 120, солаш 2004. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин ҳолати балонош. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Чор электропакет, центр замок, 4 ВД, мана коробкаш механик. CD плеер, пробегаш 378 000 километр. Мани ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мани минибар, мана чӣ хеле ки дида истодед. Мани ҳолати салони бо қафош. Серия Д буда сиденьяш. Бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 2,7, сӯзишвори дизел, расходаш 10 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 135 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 630 10 10. Мошин навбати мо Некси, солаш 99. Ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман ин ҳолати балони мошин. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, ман инҷа CD плеер дорад, пробегаш 139 000 километр. Ин ҳолати салонош бисёр дар ҳолати хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1,6, инжектор, сӯзишвории газ, бензин. Расходаш 10 газ ки 100 мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 13 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 619 00 77. Mercedes-Benz сечка солаш 99. Ман ин намуди берунаи мошин ёдовар мешем. Санҷиши техникӣ ва сиёҳшишаш то моҳи декабри соли 2023. Ин намуди берунаш чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ман ин задни камераш. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, ман инҷа CD плеер дорад, центр замок дорад, пробегаш 300 000 километр. Пробегаш 300 000 километр. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Боз люкам доштааст. Мотор 1.8, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. Расходаш чанд та яко? Чанд та мехоҳад ако дизелто? Расхода ми 90 та ди. Расходаш 10 та газ ки 90 та мегардад кондиционер ки як бошидага. Яъне чӣ хеле ки дидесадед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 57 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 563 08 07. Lexus RX 350 солаш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин. Оинаҳои сиёҳшиша мебошад. Як солина то моҳи марти 2023. Ман ин намуд аз қафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат. Инҷа CD плеер дорад, порташ компютер, мултирол. Пробегаш чанд? Пробегаш 100 000 километр буда. Мотор 3.5, сӯзишвори бензин. Ман чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 120 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 728 70 15. Opel Antara солаш 2008. Мошин американка мебошад. Ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман ин салони қафои мошин сиденьяш кожинӣ мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед. Ҳозир салони пешам барои шумо маълумот медиҳем. Ин салони пеш 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, борташ компютер. Инҷа CD плеер дорад, сиденьяҳои пеш обогрев. Мотораш турбо будааст, пробегаш 166 000 километр. Ин ҳолати салони пеш чӣ хеле ки дида истодед, бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 3.2, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар ако? Даҳта чанд та мегардад? Расходаш 10 та газ ба 65-70 километр мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархаш чанд пул ако? Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 54 60.